Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Ва дӯстон, бояд гуфт ки овозаҳо ҳаст ки пагоҳ ё пагоҳи дигар ютубро метавонанд ки маҳкам кунанд. Барои ҳамин VPN скачат кунед ва бо тариқи VPN даромада метавонед. ҳамчунин барои моро гум накардан ба телеграм канали мо Паҳлавон TG обуна шавед. Ссилкаи телеграм дар таги видео ва дар якам комментарий закрепидшуда. Акнун биёед наворо оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. ҷангвари пешинаи UFC ва ҳозира ҷангвари Eagle FC Кевин Ли оиди муҳорибааш зидди Диего Санчес фикроша баён кард. ҳама оиди зарбазанӣ, гӯштин ва техника гап мезананд. аммо ман Санчесро дар суръат, қувва, сахтии бадан ва ҷавонӣ мегзарам. бисёри чизҳо ба фоидаи ман дуруст шуда истодаанд. аммо ин муҳорибаи хатарнок аст. ман бояд 2 маротиба сахттар тамрин кунам, чунки баъзе вақт рақибонеро ки фикр мекунӣ ки ба осонӣ зада метавонӣ, шикаст доданашон душвортар мешавад. ман медонам ки айни замон берун аз UFC ман аз ҳама ҷангвари хатарнокам. дар ҷаҳон нест ягон шахсе ки маро шикаст дода тонад. барои ҳамин ман бояд ки кори худро идома додан гирам ва рақибони худро шикаст додан гирам. ман ният дорам ки ба Диего зарари калон расонам. ӯ ҷангвари сахт аст, аммо ман бадани ӯро мешиканам. Санчес ба ҷаҳони дарднок меафта, гуфтааст Ли. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Кевин Ли ва Диего Санчес аллакай шаби 11 ба 12 март дар Майами дар турнири Eagle FC 46 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? ҳатман фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, чанд рӯз пеш президенти UFC Дана Вайт хабар дод ки ба Ислам Махачев муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд, балки муҳорибаи ӯро зидди Бенил Дариюш ташкил мекунанд. ва комментатори машҳури UFC Ҷо Роган медонад ки барои чӣ Дана Вайт ва ташкилоти UFC чунин эълон карданд. Дана Вайт гуфт ки Махачев пеш аз оне ки барои камарбанд муҳориба мегзарона, бояд ки аввал зидди Бенил Дариюш муҳориба гузарона. ва ҳамин гуна Дана тасдиқ кард ки ӯ барои Конор Макгрегор муҳорибаи унвонӣ омода карда истодааст. ин кори даҳшатовар аст, аммо агар ки шумо соҳиби ташкилот мебуден, мехостем ки ин кор рух диҳад. ман фикр мекунам ки ҳо биёен гапа росташро гап мезанем, гуфтааст Роган. ва дӯстон, ростӣ ман ҳам ҳамин гуна фикр кардам. Дана Вайт мехоҳад ки муҳорибаи Конор ва Оливейраро ташкил кунад, чунки онҳо ва бисёриҳо боварӣ доранд ки Конор Макгрегор Чарлз Оливейраро шикаст дода метавонад. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин гуна корҳо бисёр рух додагиянд. масалан, Тони Фергюсон 11 ғалабаи пайдарҳам дошт ва бояд ки бо Ҳабиб Нурмагомедов меҷангид. аммо UFC муҳорибаи Конор ва Ҳабибро ташкил карданд ва дар ҳамон турнир ба Тони Фергюсон муҳориба зидди Энтони Петтис доданд. барои ҳамин дӯстон, чунин корҳоро рух доданаш воқеӣ аст. ахиди Ислам Махачев боша тамоман дигар нақшаҳо дорад ва шаби гузашта ӯ аз ин нақшаҳои худ хабар дод. Бенил Дариюш осеб дорад ва ягон кас намедонад ки ӯ кай бармегардад. ӯ мегӯяд ки барои барқароршавӣ 2-3 моҳ дар кор аст, аммо ягон кас намедонад ки аниқ ӯ кай бармегардад. ман ӯро 1 сол интизор шуда наметавонам. камарбандро мегирам ва камарбандро 3-5 маротиба ҳимоя мекунам ва баъд ба вазни нимёна мебарам. ман муҳорибаи Масвидал ва Коингтонро аз якум қатор истода тамошо кардам. ростӣ ман дар ҳақиқат боварӣ дорам ки ҳар дуи онҳоро дар як рӯз зада метавонам. баромади онҳо маро ҳайрон накард. Колби танҳо гӯштинг дорад ва дар гӯштинг ман ӯро ба осонӣ мезанам. зарбазании ӯ суст аст. аммо Масвидал боша пир шудааст. ӯ 1-2 муҳорибаи дигар мегзаронад ва баъд карьерашро ба анҷом мерасонад. ман ба вазни нимёна баромадан мехоҳам. ман 2 камарбанд мехоҳам, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки Ислам Махачев дар вазни нимёна бе ягон проблема баромад карда метавонад. ҳатто чемпиони вазни нимёна Камаруддин Усман чанд рӯз пеш гуфт ки дар қадду қомат ва бузургӣ Ислам аз ӯ дида калонтар аст.
барои ҳамаи ислам метавонад ки дар ин вазн баромад кунад ва шояд ки дар оянда мо муҳорибаи ислам зидди ҳамзадро бинем. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен ва оиди телеграм канали мо фаромӯш накунед. ссилкаш дар описанӣ ва дар якум комментария закрепид шуда.